Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Ин шабакаи Голос Мигрантам мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов ҳастам бо шумо. Ин додара ки мебинед қадима имрӯз ҳоҷӣ ном дора ва мо дар бемористони Қараболо қарор дорем. Мо барои як муддати кӯтоҳ ба Тоҷикистон омадагӣ будем ва дар яке аз рӯзҳо бо модари ҳоҷӣ вохӯрдем. Як дӯст моро шинос кард, ки ино ҳоҷӣ як камтарак беморӣ дошт ва барои табобат карданаш каме танқисӣ мекашиданд ва мо тасмим гирифтем, ки модари ҳоҷиро камтар ёрдам кунем, чунки модараш дар як ҷо кор мекунад, фақат барои хӯрондану пӯшондан зӯршон мерасад ва бояд табобаташ якчанд бор табобат карда буданд ва ба ҳар ҳол мо хостем, ки як бор дигар ҳам табобати ҳоҷиро то ба охир ба анҷом бирасонем ва ӯро овардем Қараболо. Мо назди якчанд духтурҳо дуромадем. Духтури лор, яъне гӯшу бинӣ, гулӯ дидан ҳама нағз будааст. Духтури шуш дуромадем. Духтури шуш ба мо гуфт, ки бояд мо томография кунем ва томография ҳам кардем. Назди нервпатолог рафтем. Нервпатолог бошад, моро барои компютерна томография равон кард. Мо томография ҳам кардем. Хушбахтона ҳама чиро гузаштем ва ба мо доруҳо навиштан, рафта доруҳоро ҳам гирифтем. Ба насиб бошад додара, ки мо табобат меёбад. Ният дорем, ки рафта барои дӯстамон ягон сару либоси нағз бихарем ва ҳамчунин якчанд лавозимотҳои рӯзгор, яъне зиндагиро. Хуб, дӯстони азиз, бо мо бошед. Давоми наворот тамошо мекунем. Пиёда сарос ки чиқила ани зурая исат я наро я брукте шабача кардем илора рафтем хайдиги сута пуш я сумкаи дига бигиремуш шу мешад ё берун нем аяк мегам гирифт вақти овардан баъд нигоҳ кунем, ки ҳамин ҳама чиза нигоҳ мекунам. Хай, дӯстони азиз, ишколи бибинед, мо дугармона ҳуҷира сарфурмаша харидем ва як-ду чизо барои як-ду рӯз хӯрдан, як-ду чизои зиндагирам харидем шуд. ҳамин шуморо даъват мекунем, ки агар шумо ҳамихел ягон нафарое дорен, ки шиносои дар Тоҷикистон шиносое ки дорен, агар ҳамихел борам ки шумо бовар дорен, ранги чӣ хеле кунада бовар кардагиян, ҳамихел шумо агар бовар дошта бошед ба он нафар, метавонед пулаш рӯй кунед, рафта ягон ҳамсоятон ва ягон нафарое ки мисол камтаре мекунад, тошон камтара зиндагишонда ягон беморӣ доранд, метавонед ки шумо ҳамихел ёрдам кунед ва фикр мекунем, ки савоб мегиред, беҳтарин кор мешавад. дӯстони азиз, хоб дӯстони азиз, ба ҳамин навор ба охир мерасад ва ҳамаишон навори хоб мехоҳем. барои бачаҳо азо раҳмат, ки ёрдам карданд. баъда кара ки баҳои 5 қат мехонам, ҳама чизои мактабиша гирифтем ҷурада. ҳай ҷураҷон худа барори кор تنحى يا حزن واهجر فؤادا توكل بجد بعزم فصيح
فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله عدنا وبالله نذنا ليطوى زمان بائس شحيح. ليطوى زمان بائس شحيح. سبيل الدموع سبيل مريح. تنهدى يا صاحي كي تستريح.